салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза нархҳои мошинаҳои боркаши фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияҳои тоҷикистонам баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ҳам як дона лайка бародаро биҷахед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаи ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидорон мекунем. бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш. шумо ҳозир медонед ки ман аз ютуб вобше пул кор намекунам. аз яндекс, канали яндекси ман дар комментария закрепит кардагия видеоҳо якм сари маҳал дар ҳамин канали яндекс дизайн мешавад. дар иҷаб монетизатсия дора, мо пул кор карда метонем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш, илтимос, ҳама каса будрои ҳамун канал да подписатсия кунед. ай шумо бародаро ҳеч намерава, фақат ам як дона дастгирии шумо подписатсия кунед ки мо 100 та подписчик ҷамъ кунем, монетизатсия мо гирён кунем, беҳтарин наварҳо пешкаши шумо кунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. грузовой даф 105 бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд заказ мекунед, аз Европа меоварда сами одам. наван состояниш хубай, нархаш 275,000 сомониш мега, бо гуфтагия савдо карда мешавад. ба Тоҷикистон меора, растаможка мекуна, метиятон. касоне ки харидор бошед ё заказ кардан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Daewoo Labo бародаро қарор дорад дар шаҳри Истарафшан, соли баромадаш 2010 солай. мошин 4 моҳ пеш ай вагон фуровардагия мега, бе камбудия зурай, ҳама ҷош 100% ай. нархша 60,000 сомонӣ мега, бо гуфтагия савдо карда мешавад. ай 60,000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашод ами Daewoo Labo фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой газел 406 инжектор, соли баромадаш 2004 солай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷалолдини Балхи Румӣ бародаро бахшиш. моторш навай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега, документош 100-ан, ҳамаш 100%, нархаш 50,000 сомония, бо гуфтагия савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой КамАЗ, соли баромадаш бародаро 1991 солай. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%, 5 балони хитоиай, 5 та рабошни бо 90% ай. нархша 95,000 сомонӣ мега, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад дар пеши мошин. касоне ки харидори гами КамАЗ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Mercedes Benz, соли баромадаш 1991 солай. грузовой дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. ина бародаро хутон бинед, Mercedes Benz хутон бинед, нави созай состояниш. нархша 85,000 сомонӣ гуфтаисаст, бо гуфтагия ки конечно савдо карда мешавад. ай 85,000 сомонӣ. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой Honda Porter, соли баромадаш 2000 солай. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан, дар шаҳри Исфара бародаро бахшиш. Исфара, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, соҳиби мошин худаш гуфтагия. нархаш 50,000 сомонӣ гуфтаисаст, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи мошин дастрас кунед. марҳамат, занг занед. грузовой Volkswagen, соли баромадаш 2008 солай. вагони мошина бародаро, моторш 2.7 ай, 5 тона ай, 27 куба. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 150,000 сомониш мега бародаро, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад 150,000 сомонӣ. касоне ки харидори конкретни бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Zil, соли баромадаш 1991 солай бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун, Қумсангир. грузовой Zil, мотори Zil, ҳамаш сафи балонои нав хитоиай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун, Қумсангир гуфтем. нархаш 50,000 сомониш мега, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод ами Zil фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Honda Pilot, соли баромадаш 1991 солай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун, Қумсангир. грузовой Zil, мотори Zil, ҳамаш сафи балонои нав хитоиай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун, Қумсангир гуфтем. нархаш 50,000 сомониш мега, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод ами Zil фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед.
марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Грузаво Дайво Лабо, соли баромадаш 2010 солай бародаро. Мошин 100%, моторуш нав, вагоняй. Ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагӣ бародаро. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархшам арзони созай. 46000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 46000 сомонӣ. Касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. Грузовой Hyundai Porter, соли баромадаш 2001 солай. Грузовой Porter дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Гуфтагие нархша бародаро 52000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. мошин состояниш хубай, ягон камбудӣ гуфтагие надорад. хеле состояни мошина худтон бинед. 52000 сомонӣ бо арзон мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Грузовой Tangent, соли баромадаш 2003 солай. мошин нарӯшка камтар мега кор дора. мотор нав кардагиай. савдо дар пеши мошин. нархаш 18000 сомонияй. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина состояни мошина худтон бинед. 18000 сомонӣ бо камтарам савдоран мешава. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Грузовой Zil, соли баромадаш 1990 солай. гуфтагие ки салому алайкум, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. навай, мотор нав кардем, ҳама чизаш 100%. ина бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран нависагие. қатиш чӣ дора надорад, 10 моҳига ҳуҷҷат дора. гуфтагие алиш ба Opel мешава, болояш сум. нархаш 50000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. алишан мешавад. касоне ки харидор бошед ва алиш кардан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. Грузовой Forland Photon, соли баромадаш 2014 солай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран нависагие. қатиш чӣ дорад надорад, чӣ айб дорад, ҳама чизаш яксола гуфтагие ҳуҷҷат ҳам дорад бародаро. ина дар рӯи экран ҳамаш навистагиай. нархаш 131000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. Грузовой Ford, соли баромадаш 2013 сол. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бародаро, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 83000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. ина бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран навистагиай. алишам ба фикр мешавад гуфтагиай. хеле дар рӯи экран дар хонаи худтон ҳамаш навистагиай. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. Грузовой Zil бортовой, соли баромадаш 1989 солай. мошин состояниш созай, хороши состояние гуфтагиай бародаро. нархша 35000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. бародарои азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳишам канали Яндекс Дизайни ман дар комментария закрепит кардагия. ҳама каса будрояд дастгирӣ кинед, дар он ҷарани ядонаи подписатсия кинед. худо нигаҳбон.